این سگ را با پاره آهن یا سنگ زدند. میبینید جاغ بالایش شکسته است. با چشم چپش دیده نمیتواند. алла копцова муассиси ягона паноҳгоҳи сагҳо дар шаҳри бишкек аст. вай дар бораи бераҳмиҳои инсон нисбати саг маълумоти хеле зиёд дорад. гӯши ин сагро чӯпонҳо бо сигор шикоф карданд. баъзе ҳолатҳо ин сагҳои бечора тамоман бекӯмак мемонанд. ин сагро мошин задааст. ба эҳтимоли зиёд миёнашро шикастанд. шояд мо маҷбур шавем ба ӯ дорӯи хоб диҳем. ин паноҳгоҳ хонаи тахминан 40 саг шудааст. онҳоро аз назорати табибон мегузаронанд. шояд баъзеашонро одамон ба хонаҳои худ бигиранд, вале барои аксари дигар ин паноҳгоҳ хонаи охирин мешавад. ин сагро мо шерпаланг номидем. дар кӯчаҳои шаҳри бишкек сагҳои бесоҳиб зиёд мегардад. кормандони ин паноҳгоҳ дар оғоз мехостанд ки сагҳоро гирифта ҳамаашонро аз муоинаи тиббӣ гузаронанд, вале дар амал маълум шуд ки шумораи онҳо хеле зиёд будааст. баъди он ки як духтарчаи 3 сола дар ҷануби қирғизистон аз дасти саги ҳорӣ кушта шуд, мақомот зидди сагҳо ҷанг эълон карданд. як телевизиони маҳаллӣ саҳнаи куштори бераҳмонаи сагҳоро дар хиёбонҳо намоиш дод. белка ҳеҷ гоҳ касеро нагазидааст. рафтораш ҳамеша хеле дӯстона буда, думашро ликконда меомад, вале онҳо ӯро куштанд. ба гуфтаи Ирина Копцева, як сокини Бишкек, саге ки дар ин ҳавлӣ зиндагӣ мекард, як қурбонӣ шуд. он мард аз дохили мошин парид. мо дидем ки дар даст силоҳ дораду ба тарафи саг баланд мекунад. ҳарчанд илтимос кардем ки ба вай нарасад, гӯш накард. белка 6 фарзанд дошт ки ҳоло бесоҳиб мондаанд. марди мусаллаҳ Иринаро яктарафа ва тирро ба тарафи белка холӣ кард. гӯё ин саг духтари ӯро газида бошад. ва як саги орому хуб буд. ҳеҷ касро озор надодааст. белкаро тамоми сокинони ин маҳалла дӯст медоштанд. мо барояш хӯрок оварда бо вай бозӣ мекардем. маълум нест ки воқеан ҳам ин саг духтаракро газида буд ё на, вале мусаллам аст ки дар ин маъракаи зидди сагҳо аз шадидтарин чораҳо парҳез намекунанд.